Михел, дӯстони азиз, короче, коромон барор шидестан. Правильно сказала я, да? Вот. Ҳамаш благодаря успешному заработку ай Фаберлик. Ина михел, дӯстони азиз, ман чӣ гуфтанием? Ман гуфтанием, ки шумо не биёен зарабатывать кунед. Фаберликда корда бидроен, кор кунед Фаберликда, дар компанияи Фаберлик шумо ни пулои нағз зарабатывать кунед, шумо ни ба ҳама орзуотон бирасед. Зиндагитонро хуб кунед. Ина михел, дӯстони азиз. Барои ки вот мо, например, очам, ну, очам кати дадам омадан Россияда, бисёр, короче, Россияда зиндагӣ кардистан бисту чанд сол. Не ки вот ай кори давлатӣ соҳиби амхали пулои нағз, соҳиби достаток амхали ранги озиворӣ нашидан дар бисту чанд сол. Ина Фаберликда дуромадан, ози мо ҳама каса оилавии Фаберликда кор мекунем, ина соҳиби ҳама чиз шидестем благодаря труду. Шумо не биёед, шумо ни трудиться кунем, ба ҳама орзуотон бирасед.